ба гуфтаи сиёсатшиносон, яке аз сабабҳои ҳамлаи ишғолгари Исроил ба Эрон ин аст, ки сарвазири Исроил Нетаньяҳу, ки дар ҷиноятҳои ҷангӣ айбдор мешавад, мехоҳад дар сиёсат боқӣ монад. ӯ бо ин кор ҳамчунин мехоҳад диққати мардум ва ҷаҳонро аз қатли ом ва куштори мардуми Фаластин дар Ғазза ва фишорҳои сахти ҷаҳонӣ ба Исроил дур кунад. ёдовар мешавем, ки пеш аз ҳамла ба Эрон, Исроил зери фишори сахти кишварҳои ғарбӣ қарор дошт. баъзе аз ин кишварҳо алайҳи аъзои ҳукумати Исроил таҳрим ҷорӣ карданд. худи Нетаньяҳу то ҳол дар ҷустуҷӯи байналмилалӣ қарор дорад. аз тарафи дигар созмони милали муттаҳид ҳамеша тарзи тақсими кӯмаки башардӯстонаро дар Ғазза ва ҷойҳое, ки мардум аз он ҷо кӯмак мегиранд, танқид мекунад, чунки ҳар рӯз дар он ҷо даҳҳо фаластинӣ аз гуруснагӣ мемиранд. инчунин метавонем ба ин воқеа ҳамлаи Исроил ба киштии кӯмакрасонии Модленсро илова кунем. дар он киштӣ фаъолони маъруф буданд. киштӣ боздошт шуд ва одамони дар он буда ба кишварҳояшон баргардонда шуданд. бо истифода аз ҷанги Эрону Исроил пинҳонӣ тамоми минтақаи ғарби руди Урдунро баст. ишғолгари Исроил зиндагии фаластинiyonро дар он ҷо боз ҳам душвортар кард. Исроил кӯшиш дорад, ки ин сарзаминҳоро пурра ба Исроил ҳамроҳ кунад, ҳамон тавре ки террористони ҳукумати Исроил ният доранд. агар ин қисматро, ки Исроил онро Яҳудо ва Шомрон меномад, комилан соҳиб шаванд, онҳо мехоҳанд дигар масъалаи вуҷуд доштани давлати Фаластинро тамоман аз байн баранд. ҳамзамон бо ҳамла ба Эрон, Исроил интернети тамоми Ғаззаро хомӯш кард, то ки дунё ҷиноятҳои онҳоро дида натавонад. бо вуҷуди ҳамаи ин ҷаҳон ба раҳпаймоии бузург ба сӯи Ғазза назар дорад, ки онро намояндагони 80 кишвари дунё ташкил карданд. ва боз Исроилро раҳбари низомии Миср Абдулфаттоҳ ас-Сисӣ ва гурӯҳҳое ки зери фармони ӯ ҳастанд кӯмак мекунанд. онҳо ба иштирокчиёни раҳпаймоӣ, ки мехоҳанд ба гузаргоҳи Рафа, гузаргоҳе ки байни Миср ва Ғазза аст, бираванд, ҳамла мекунанд. дар яке аз наворҳо як пизишки англис бо ашк ва зорӣ аз полиси Миср хоҳиш мекунад, ки бигузоранд мошинҳои кӯмакрасонӣ ба Ғазза дароянд. ман шуморо илтимос мекунам. ман ҳатто барои ин мардум ба зону меоям ва шуморо илтимос мекунам. ман шахси покам. ман табиб ҳастам. ман бо маблағи шахсӣ ба Фаластин рафтаам. кӯдакон дар оғӯши ман мемурданд. занони ҳомиларо дар назди чашмонам тирборон мекарданд. ба хотири муҳаббат ба инсоният, ба хотири ислом тарафи мусалмононро гиред. Please, I'll go on my knees and I will beg you, allow us to march to Palestine. Please, you've got to listen.